ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштаҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза бошад 14 эълон дорем дӯстон, хонаҳои фурӯшӣ, замин ва квартираҳои фурӯш дорем бародарон. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред бародаро ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. Агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ доред, не ки замин, квартира ёки мошин, ягон чизега дӯстон, мехоҳед реклама кунед дар имо ва дар ватсапи моро мекунем бародаро. мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сонию 50 дирҳам бародаро. бошад наворо сар мекунем, хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подписка кунем. Якум квартираи фурӯшии мо дӯстон қарор дар шаҳри Душанбе дар Гифразем дар пеши хобгоҳи Налло гуфтагия. як хонага квартира дӯстон дар 5 этаж қарор дорад, 33 квадратни метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонти миёна дорад бародарон, барои зиндагӣ кардан мешавад. нархи квартира 175 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 136 000 рубл мешавад. кадоми харидора бо хай муомила мекунем бародарон, рақамошон дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем дӯстон. ногуфта намонад ки бародарон, агар шумо хонаи фурӯшӣ доред, не ки замин, квартира, дар имо ва дар ватсап роё кунед, мо реклама мекунем. раҳмат барои диққати ҳамаи шумо. мегзарем ба дуюм эълони навбатӣ. дӯстони азиз, якта эълон дорем, як акада, якта хонаи яккомнатага дар кора аз шаҳри Душанбе бошад. айги ҷояш бошад, фарқ надорад бародарон. хай ремонти миёна дошта бошад, хубтаракай, то 140 000 сомона бошад мехарем гуфтага. хай зиёдтарам бошад, бо маслиҳат мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки ягон квартира як хонага, ду хонага дошта бошад, аз шаҳри Душанбе айги ҷой набошад, дар ҳамин рақамҳо як бор занг занед, ёки нависед. имо ватсапам дорад, номери тоҷикистонам астай. мақсад сумшо тайёра бародарони азиз. агар ки шумо дошта бошед, кори шумо буд бошад, кори якам, аз шумо ҳам як хоҳиш доштем, марҳамат бародарон, рақамашон дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ бо вагончаш қарор дорад аз шаҳри Москва. дӯстони азиз, дар Московская област, город Коломский район бародаро. 7 сотиқ замина бо вагончаш бародарон, ҳуҷҷатош 100%. нархаш 200 000 рубл бародарони азиз, бо арзон мекунанд. рақамошон дар рӯи экрани шумо. агар шумо харидор бошед ёки ягон ваъдати алишӣ дошта бошед аз Тоҷикистон бо ягон мошин, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо пешниҳодаш кунед бародаро. марҳамат. мегзарем дӯстон ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар Шоҳин 12. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 37 квадратни метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонт дорад, балкон бародар, ремонти миёна дорад. хона бо чизи чораш фурӯхта мешавад бародарони азиз. хона кондитсионер, холодильник, стиральни машина ҳамаша дорад, барои зиндагӣ кардан тайёрай. нархи квартира 150 000 сомона бо курси имза гирем, агар 974 000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтага биёяд ҷоша бира, ҷои соза гуфтага бародарон, бо арзон мекунем гуфтага, муомилаи хуб дорад. марҳамат. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем бародарон, рақамашон дар рӯи экрани шумо. лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстони азиз, меҳнатоям барои шумо. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи навбатии мо дӯстон қарор дорад аз шаҳри Хуҷанда дар стари автовокзал гуфтага. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр бародарон, обсвет гузарондага, новостройка, ремонт кардага гуфтага. соёбош ҳамин хел маълумот додаган. хай бо дигар шахтон мегирем бародаро. нархи квартира дӯстон 184 000 сомона бо курси имза гирем, агар 1 194 000 рубл мешавад, бо арзон мешавад. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш аст бародарони азиз. хона ремонт кардага гуфтага, 100% бе ягон камбудия. рақамошон дар рӯи экрани шумо бародарон. агар шумо дигар маълумотча хоҳед пурсидан, занг занед, дигар маълумотча метиҳанд. марҳамат. дӯстон мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи навбатии мо дӯстон инам қарор дорад аз шаҳри Душанбе. бародароне ки хоҳиш карданд ки аз Душанбе бисёртар шавад. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр бародаро, обсвет дорад, ремонти нав кардага. дӯстони азиз, квартира дар повороти фабрика қарибида бародаро гуфтага, дар наздикиш мактаб, садик ва духтурхона, бозорча ҳамаша дигар маълумоти пурраша бародарон худтон мегирен. дар қарибии мости 46.
нархи квартира 195,000 сомона бо курси имзо гирем агар 1,266,000 рубл мешавад. хай бо муомила дорад дӯстони азиз, агар шумо харидор бошед ҷои нағзай марҳамат насратошро бинед ремонти нағзай бародарон. агар шумо харидор бошед занг занед дигар маълумотша ё ки мегантона ё ки фора ягон сурати навша гирифта бо роитон мекунанд. марҳамат. мегзарем дӯстон ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшимон дӯстон қарора дар шаҳри бохтар дар пеши бозори фаровон дӯстон. ай пеши бозор як 50 метр иснай духонага квартирай дар якум этаж қарор дорад. 47 квадрати метрай об свет гузаронагиян ошхона ҳуҷҷатхона ҳамон 90 стройка. бародарони азиз, айни ҳол ремонтуш идома дорад. ремонт кардесиян квартирара иминан квартирара. нархи квартира дӯстон 190,000 сомона бо курси имзо гирем агар 1,233,000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтагай бародарон. варианти алишиам дорад, бо ягон мошинам алиш мешавад гуфтагай соҳибуш. агар шумо мошин дошта бошед хоҳед алиш кунед, марҳамат, рақамошон дар рӯи экран нишон метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем дӯстон ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. дӯстон аку ин қисми навбатии мо хонаҳои заминӣ сар мешавад. хонаи фурӯшӣ бародарон қарор дар шаҳри душанбе дар фирдавсӣ райони гулпарвар гуфтагай бародарон кӯчаш дар 18 сотиқ замин 5 дар хона дорад. бародарони азиз, об свет ошхона ҳоҷатхона ҳамон ҳамаш ҳастай. гирди хона маҳкама бародарон шпанг оғил ҳамаш ҳастай. сауна катиам дора гуфтагай, сауна дар дурuni хона кардагай, тандурхона гуфтагай, боғ ҳам дора 10 сотиқ дига дӯстон. обши нархи ҳамаш бародарон нархиш 200,000 сомона агар бо курси имзо гирем агар 1,298,000 рубл мешавад. бо кадоми харидора гуфтагай арзони хуб мекунем гуфтагай муомилаи хуб дорад бародарон. рақамошон дар рӯи экрани шумо занг занед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем дӯстон ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст инам дар шаҳри душанбе қарор дорад дар шарора ай сентр як 6 километр усуна гуфтагай ҳам хеле маълумот. дар 3 сотиқ замин 3 дар хона дорад бародарони азиз. об свет иҷа ҳаст гузаронагиян. хона бо кирпич бардоштагай, фақат як шкатур мондагай, камтар дига сохтмонаш нопуррай, як ду хонаш ремонт кардагай тайёра бародарони азиз барои зиндагӣ кардан. нархи хона 180,000 сомона бо курси имзо гирем агар 1,168,000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтагай бо хай муомила мекунем гуфтагай бародарон. ремонтош ремонти хуба, як хонаш тайёрай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон аст дар ноҳияи фархор қарор дорад дар уртабӯз дар пушти беморхона гуфтагай бародарон. хай дигар маълумот чахтон мегирем дӯстон. дар 7 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёра, об свет инҷа ҳастай, ошхона ҳоҷатхона ҳамон ҳамаш ҳаста дуруношта бародарон. дигар маълумотша бо телефон мегирем бародарони азиз. нархиш 83,000 сомона бо курси имзо гирем агар 538,000 рубл мешавад. бо арзонам мекунем гуфтагай варианти алишиам дорад бародарони азиз. ҳуҷҷатош 100% будай. ягон варианти алиши дорад ки арзон карданӣ бошад, метавонед занг занед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 11ум хонаи фурӯшӣ. 11ум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи данғара бародарони азиз. дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёра бародарон. хай шкатур шахтон мекунед, камтарак сохтмонаш нопуррай. дар инҷа ҳамсои об свет дорад. инҷа дам мешавад ки гузаронед тайёра бародарон. ошхона ҳоҷатхона ҳамонш дар дуруншам проекташ каштагӣ буда кадом тарафашда. нархиш 65,000 сомона дӯстони азиз бо курси имзо гирем агар 422,000 рубл мешавад. дигар маълумоти пурраша бародарон бо телефон метавонед. марҳамат. кухни верандам кашидагиан проектиш дар инҷа. марҳамат, дигар маълумоти пурраша хатон гиред. мегзарем дӯстон ба 12ум хонаи фурӯшӣ. 12ум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи хуросон бародарони азиз. ай уяли 8 километр истаракай гуфтагай. дар 4 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёра, ремонти миёна дорад бародарони азиз. об свет дорад, ошхона, шпанг, оғил, ҳаммом, ҳамаша гирди хона маҳкама бародарони азиз. нархи хона 60,000 сомона бо курси имзо гирем агар 389,000 рубл мешавад.
дигар маълумотро бо телефон метиҳем гуфтага рақамҳошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз. хеле мумкин бо арзон мекунанд. марҳамат, дигар маълумоти пурраша худтон гирем. мегзарем дӯстон ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. 13-ум хонаи фурӯшимон дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод бародарони азиз. ҷамоати ҷавонон деҳаи Навобод гуфтагиам хеле маълумот. дар 7 сотиқ замин як дар хона кардагиам бародарони азиз. об, свет, ошхона, ҳамон гирди хона маҳкамаи бародарони азиз. хонара дурнуш 5 бассияи бародарони азиз. гирди хона маҳкамай бо як кам аз дигар санги майда, як кам аз қум ва дигар чизоам дорад. барои дигар хона дохтан тайёра бародарони азиз. хона сертификата ҳуҷҷатош 100%. дигар маълумоти пурраша бо телефон метиҳем гуфтагай. нархи хона 105,000 сомона бародарони азиз. бо курси имза гирем агар 681,000 рубл мешавад. хона арзон ҳам мешавад бародарони азиз. бо алиша ҳам мешавад. ҳамхи вариант дорад. марҳамат, рақамҳошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 14-ум хонаи фурӯшӣ. 14-ум хонаи фурӯшимон дӯстон аст дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. дигар маълумотша нагуфтиам бародарон. дар 12 сотиқ замин 3 дар хона кардагиам бародарони азиз. тайёрай об, свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом. гирди хона маҳкама бародарони азиз. ҳамсояош ҷои созай гуфтагиай. нархи хона 180,000 сомона дӯстон. ба курси имза гирем агар 1,168,000 рубл мешавад. хонара дигар маълумотша бо телефон метиҳем гуфтагай. арзон ҳам мешавад. бо алиша ҳам мешавад гуфтагай. ҳамхи вариант мондагиан. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. агар шумо харидор бошен занг занен. дигар маълумоти пурраша гирен. ин буд хонаҳои фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.